ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل. Салом дӯстон, хушомадед ба канали Амина Пазанда. имрӯз мо бо шумо як намуди салати бисёр оддӣ бо маҳсулотҳои дастрас омода месозем. маҳсулотҳои лозимаро дар зери экран мегузорам. ҳамаи маҳсулотҳоро пешакӣ оби ҷӯшондагӣ духтаро ва реза карда мондагӣ барое ки вақти шуморо низ бисёр нагирифтам ба 2 дона свекло, 3 дона картошка, 2 дона сабзӣ. картошка майда буд, 2 дона истифода бурдам ва 3 дона тухм, 1 банка зелёный горошек ва майонез 3 қошиқи калон. бо маҳсулототуна ками моилиша аъзои оилатон бидида духтаро ҳамроҳ мекунед. омехта карда мегирем духтаро. салатамо тайёр. акнун салатро камтар ором медиҳем. ман бо воситаи анамин контейнерча шакл ба даровардам салата духтаро дар нашпа гузошта пресс кара баъдан боли лагандамо яъне тарелки салатба гузоштам ва боли салатба камтар укроп агар бошад набошад чихе ки зелнатон бошад истифода барид мумкин ва донаи семечка мағзи семечка яъне ҳаргуҷошба гузоштам агар бошад набошад маккачатон бошадам гирдашба пошидагар кукуруз консервированӣ бо хушрӯтар мешад ва паприка сладкий паприка духтаро болгари кофтагӣ камтар ёни тарелкамо боли салатба не. айтёрка сир мегузорнем болошба боз ҳам барои хушрӯтар шуданаш ва донаҳои зелёный горошакро гузоштам. мана чихе ки мебинед салати оддӣ духтаро бо маҳсулотҳои дастрас бе гӯшт омода шуд. албатта тайёр карда бинед, барои шумо низ писанд меояд. то видеороликҳои оянда дар паноҳи худо бошед. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر